ассалому алайкум ҳамҷоёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 20 апрели соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб истодагӣ ҳастам, дар назди ниҳоли гелосе ки дусола аст. мо инро бо тарзи шакли гиҷибӣ, яъне ана хел косашакло, лекин 20-25 то 30 дона навда калон мекунем. ва баҳор ман инҷа якта бо монда буридагӣ будам навдаашро, то ин ки аз ҳар як навда мо ду навда гирем. боз вай ду навдаро охири моҳи май калта мекунем, бо аз дутагӣ 4та мегирем, яъне ки дар як сол мо ду маротиба инро калон мекунем. манам хел ин бисёр зич биромадааст, бисёр ҷангал биромадааст, мо инро бояд тоза кунем. чикор мекунем? Мебинем. манам яктаашро мебинем. ин аллакай гулхона карда, соли оянда инҷо гелос мешавад, худо хоҳад, инҷо гелос мешавад. мебинем нуки амин. мебинем якта, дута, сета. дутае ки берун рафтааст мемонему, яктаашро мегирем. ана дарун рафтагиашро мегирем. ана мебиём инашна. мана ин кунда. мана мо буридем. як 15 сантиметр монда. 1, 2, 3, 4 рафтааст. дутаашро мемонему, дигарошро мегирем. ана хел ба дастам шиканӣ мешавад. ана хел мегирем. мебием ин тараф. ин дута дорад. ин дута дораду якташ дарун дуромадагӣ. дарун дуромадагӣ мо намемонем. мо дарун дуромадагӣ мегирем. ина бинед. мана ин танҳо омадагӣ 1, 2, 3, 4 дорад. дутаи берун рафтагиашро мемонему, дигарошро мегирем. ин ба ин наздик аст. инашро гирем. ин дута истад. ин дута дорад. инҷа мебинем сета. инаш дарун дуромадагӣ. инашро мегирем. ин дута мемонем. инаш ҳам сета дорад. бинед 1, 2, 3. мана инашро мегирем. дохил дуромадагӣ. инашро ҳам гирем. хай барое ки одатак ҳаст. камтар кушод карданамон дар кор. инҷода низ 1, 2, 3 дарунашро мегирем. мана дидед кушода шуд. шамол гузар шуд. ино ҳамаш гулхона шуда истоданд. ҳама ин соли оянда худо хоҳад мебандад. боз ман инҷа сета будааст. дидед? ин сета истад тунук. ин тунук сета меистад. худо хоҳад як мопас ин қадар мешад ино. мо боз ана ҳаминоро ҳар якташро боз як ба ҷаб монда боз мебурам. боз дутаги дигам мегирам. ва то охири сол ҳамин қадар мешавад. лекин қисми поёнаш гулхона мешавад, соли оянда мебандад, дигарош бо гул кардан тайёр мешавад. ва аз ҳамин моҳ тахминан як аз 20 то 30 навда боло мебурорем. ва давомашро ба шумо нишон медиҳам. мо чӣ хел мекунем. мана ин буд ба шаклдарории гелос ба даври гиҷибӣ. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад. ба касе махлуқ бошад як лайк монед.